ассалому алейкум, бародарои азиз. Созен хубен, саломатон хубай, бародарои азиз. Бародарои азиз, одам дар курай барои кор манали чиек. Як 20 нафар одам дар курай, 15-20 нафар одам дар курай. Ба он хотир, бародарои азиз, гуфтем як видео кунем, як иншоаллоҳ меёбем. Гудам як 20 одам дар курай, бародаро, ҳамаш 100%, ҳамаш гарантиш қатияй. Мақсад ягон майда парвона ки хидмат дар ҷои кормон, бародаро. Плитка чиндистем. Боз як бародар қадрдон зангмон зад ки мақсадам хеле одам дар курай. Як бало ки одамон биё. Бародаро, аз шумо хоҳиш мекунам, касоне ки метавонанд ҳами кора, агар ки битонен, бародаро, дар таи комментария номрот набинависонен. ман худам бегаҳ сарада занг мезанам, ё ки ҳамун одам худаш таи комментария номроро мегира, зангтон мезана. ҳатман зангтон мезана. чӣ мекунанд, ё ки номрои ма, ҳамун номрои ма 965 188 647, ё ки ҳамин номрои ма дар ватсапам бинависонен. ма сраза шумода номрои ҳам бародарро равонтон мекунам. ҳамаша гап мезанен. шуро чӣ мекунен? Бо ягон бригада боша ки тайёр боша ки бифаҳмаен, бо хуб аст, беҳтарин ай. Барои он қа бародаро, илтимос, ҳами як чораи ҳами видеоро бинен, як поделитсия кунен, равон кунен, ҳам бародаро раён кунен, ё рафиқотон равон кунен, кадомеш ки бекор аст. иншоаллоҳ ки хуб аст. Не ки фақат битонанд ҳами кора, бародаро. манали чек, на паловка мечаспонӣ ва хеле кор борода. илтимос да, бародаро, комед наметонӣ, бародаро, илтимос бахшиш хафа нашен, беҳуда ғам монатен ки барое ки шумо худтон нағз медонед ки вақте ки объекта ки гирифтем, ҷазир ки каде ҷавоб мегӯед. Барои он қа як ҷода 80 одам ҷамъ кардем. бовар ки 80 одам 10 та шустоб ромагияй. мақсад мефаҳмидагие. инам хеле, бародарои азиз, худованд ҳаматон нигаҳбон бошад, дар амони аллоҳ бошен. глоро дидем? хеле бӯи хушбӯй мекунанд ки худованд ҳаматон нигаҳбон бошад, бародарои азиз. як бибинен, бародарҷоно, ҳаме видеоро равон кунен, ё рафиқотонда, иншоаллоҳ ки меёбем ягон одам. худованд ҳаматон нигаҳбон бошад, дар амони аллоҳ бошен, дар ҳақмон дуогӯ бошен.